Бародароне, ки дар Федератсияи Россия, шаҳри Москва қарор доранд ва ба онҳо духтури дандон дар кор боша, агар дар ин ҳами рақамҳои дар экранбуда муроҷиат бикунен, айноми канали Юристиҷай гап занен, ба шумо тахфиф мекунанд, яъне бо нархи арзон дандонотона табобат мекунанд. Ӯ бародаро бародарои тоҷиканд, дар шаҳри Москва стоматология кушодагиам. Ба ҳамин хотир метавонед ҳама каса ба ҳамво муроҷиат кунед. Дандон мекунанд, дандон сафед мекунанд, протез мемонанд ва дигари дигар корҳоро мекунанд. Дар паноҳи Худо бошед ҳама каса. Салом алейкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Юристиҷай. Чӣ хеле ки шумо дидестед, дар инҷа ҳузур дорад командир отделения. Мо и бародара ба чӣ хотир даъват кардем? Ба хотире ки бештари саволҳо дар ҳамин комментарияҳои ма, дар видеоҳои ма оиди хизмати ҳарбӣ ва облавай. Ба ҳамин хотир мо ира ба меҳмонӣ ҳамин дар барномамон даъват кардем, то ки ҳамун чӣ саволе ки шумо ба мо метиҳен, мо ҳамун саволҳоро пешкаш бикунем ва ҷавоби пурраву дақиқ оиди саволҳои худтон бигирем ва боз оиди гузаштани хизмат ва дигару дигари чизҳо. Инак, бародар, худтонро муаррифӣ мекардем. Салому алейкум, бародари азиз. Ман командир отделения сержант Исмонов. Ягон савол дошта боша, агар дар бораи хизмати ҳарбӣ ёки дар бораи азобҳои хизмат ёки дар бораи рафти хизмат ёки облава, марҳамат, мо ҷавоб медиҳем. Инак, бародар, худтон чӣ хеле ки қайд кардем, сухантонда азоби хизмат гуфтем. Хизмат азоб дорад ё ки не? Рости гап, ҷоҳое ҳаст, ки мақсад хунукӣ, гармӣ. Хай, ки хизмат азоб бигем, шиканҷа нест як ҳозир, лекин хай, ки хизмат бедушворӣ намешавад. Лекин бо ҳозир ҳаст шароитҳои шидагие, ки мақсад ранги пештара нест, ранги солҳои пеш. Ҳозир тамоми шароитҳо муҳайё шудагие, мисол, барои тамоми сарбозон, бале, ки ягон бе ягон камбудӣ нест. Мақсад ки ҳозир бе азобу бе шиканҷа бале бале мегузарад? Бале, бале. Касе хизмат меравад, пушаймон намешавад? Не, албатта, иншоалло, ки мо ина пушаймон нашидем, иншоалло, дигарон ҳам пушаймон намешаванд. Баъд боз як саволи дига, ки мақсад ами шумо дар дарун ҳастен, и гап хабарҳоро ба фикрам қа намефаҳмем, ба хотире ки интернет надорен ё ягон чизи дига. Не ки дар ами байни ҷавонҳо ҳозир як гапае, ки хизмат мегӯянд яксола мешавад. Оиди ҳамин шумо чӣ гуфтанӣ? Бародарон ва хоҳароне, ки дар шаҳри Москва қарор доранд ва нияти гузаштан аз сарҳадро доранд, ба шумо як бародари тоҷикро тавсия медиҳем, ки шумо ба он шахс муроҷиат кунед. Шуморо аз ҷои даркорӣ гирифта, аз сарҳад мегузаронад, аз Москва ба Тоҷикистон ва аз Тоҷикистон низ ба Москва сафар мекунанд. Ва инчунин аз номи канали мо, яъне Юрист Тиҷай, ба онҳо муроҷиат кунеду ба худ тахфифҳо бигиред. Дар рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. Якн хизмат яксола, мисол, шахсоне ки маълумоти дорои маълумоти олӣ ҳастанд, яъне ки донишгоҳ тамом кардагиянд, диплом доранд, ҳамонҳо метавонанд, ки мисол як сол хизмат кунанд. Мисол, шахсоне ки коллеҷ хондагиянд, мактаби миёнаи умумӣ хондагиянд ва ё 2 сол хизмат мекунанд. Ин гапҳо фақат дар берун аст, дар мисол частода нест. Хеле гап нест, ки хизмат полный яксола мешавад, хеле гап нест? Не, албатта, ин гапҳо нест фақат. Мо ҳамин суханои шуморо фаҳмонда будем ба ҳамин подписчикҳо, ки шахсое ки маълумоти олӣ доранд, мақсад военный кафедра хондагӣ нестанд, ҳамун шахсиятҳо метавонанд, ки барои военный билет гирифтан як сол хизмат. Бале, бале. Яъне ки мо дуруст қайд кардем, дуруст ҷавоб додем? Бале. Ташаккури зиёд барои саволо ҷавоб додагид, бародар. Як саволи дига дар бораи ҳамин тартиби рӯзи солдат, яъне ки аскар, маълумот медодем, ки дар хизмат саҳар соат чанд мехезанд, чӣ кор мекунанд, рӯзи дароз мақсад ба чӣ корҳо машғул мешаванд ҳами солдатҳо? Бале, мисол, аз саҳар, мисол, агар таътили тобистона бошад, мисол, давраи таҳсили тобистона бошад, соати 5 бархез мешавад. Бале, агар зимистона бошад, соати 6. Мисол, аз соати 6 мехезем, яъне варзиши пагоҳрӯзӣ, обутоби бадан. Баъди варзиши пагоҳрӯзӣ, яъне ки чӣ хел гум, хӯроки наҳорӣ, бале, хӯроки саҳар. Баъди вай, мисол, ҷамъомади пагоҳрӯзӣ мешавад. Баъди вай дарс, мисол, 5 соат дарс мешавад. Баъди дарс бо обед. Шумо дар ҳамуҷа дар вақти гузашти дарс чӣ фанҳоро меомӯзед, чӣ дарсҳо меомӯзед? Мисол, фанҳое ки ҳаста, фанҳои тактикӣ, фанҳои, мисол, техникӣ ҳаста, мисол, оиди техника, техникаи ҳарбӣ, фанҳои, мисол, оинномавӣ ҳастае, ки дар бораи рафти хизмат, аз оинномаҳои хизмати, мисол, дохилӣ ё ки хизмати гарнизонӣ мешавад, ки, мисол, дарсҳои ҷамъиятӣ, яъне дар бораи, мисол, ҷамъият, яъне ки хабардор мешавем, мисол, чӣ хеле ки дар Инҷам ҳаст, мисол, мехонем фанҳои ҷамъиятиро, ҳамунҷам, мисол, тамоми дарсҳоро меомӯзед шумо. Беҳтарин. Инак, бародар, саволи навбатии мо ҳамие, ки барои звания гирифтан, яъне ки рутба мегӯянд, барои ҳамин рутбаи ҳарбӣ гирифтан бояд чӣ намуд тарзи рафтор дошта бошӣ? Оё ҳамин вобастаи тарзи рафтори ҳамун солдата ё ки, мисол, ягон кори дига, ё бигӯем, просто так ҳам метиҳанд, ягон тағабозӣ дорад, чӣ хеле дорад? Вобаста аз ҳар як хизматчии ҳарбӣ мешавад. Мисол, сарбозоне ки 6 моҳ зиёд хизмат мекунанд, ҳамонҳоро, мисол, ҳам рафтори намунавӣ дошта бошанд, тамоми оинномаҳои хизмати, мисол, дохилӣ ва гарнизонӣ, мисол, худ кардагӣ бошанд агар, ҳамонҳоро метавонанд ки аз рутбаи ефрейтор саркардагӣ, мисол, якум бор рутбаи ефрейтор мегиранд. Баъд аз вай метавонанд ки, мисол, 3 моҳ баъд ё ки 4 моҳ баъд метавонанд ки, мисол, сержанти хурд гиранд, яъне командир отделения. Баъзе метавонанд ки командир отделения шаванд баъди 6 моҳ, ё ки мешавад ки яке якбора рутбаи ҳарбии ефрейтор не, сержанти хурда бигирад. Метавонад ки, агар рафтори хуб дошта бошад, яъне ки тамоми рафтораш намунавӣ бошад, метавонад ки аз 6 моҳ баъд метавонад командир отделения шавад, сержант бигирад. Дар бораи ҳамин рутбаҳо шумо маълумот медодем, ки аз чӣ сар мешавад, дар чӣ тамом мешавад, чанд намуд рутба, мақсад, ҳамёра номбар мекардеш. Рутбаҳои ҳарбӣ мешавад аз ефрейтор саркардагӣ, баъд сержанти хурд, сержант, сержанти калон, баъд старшина мешавад, прапорщик, прапорщики калон, баъд лейтенанти хурд, лейтенант, лейтенанти калон, баъд капитан, майор, подполковник, полковник, генерал-майор, генерал-лейтенант, генерал-полковник, баъд генерал артиш. Генерал артиш, ҷаноби олӣ. Бале, яъне ки, мисол, генерал артиш. На, ҳами ҳар як рутбае ки номбар кардӣ, ҳамиё вазифаҳошон ҷудое ки ё ки, мақсад, ҳамаш як вазифаро иҷро мекунанд? Байни ҳамиё чӣ намуд, чи, мақсад, ягон чизе алоқамандае ки, мисол, иш дигар вазифаро иҷро кунад, иш дигар вазифаро? Бале, мисол, меш рутбаҳои ҳарбӣ сержант то сержанти калон, мисол, командир отделения то замкомвзвод мешавад, яъне ки муовини командир взвод. Рутбаҳои ҳарбии лейтенант то лейтенанти калон омагӣ, мисол, командир взвод мешаванд. Аз лейтенанти калон то капитан, то майора командир рота мешаванд, яъне ки то капитанҳо метавонанд ки майор ва майор шудагӣ ё ки подполковник ё, мисол, бо мешаванд ки муовинои командир бригада ё ки муовинои командир батальони алоҳида бошад, мисол, муовини командир батальонҳо мешаванд майор, подполковник. Полковник метавонад ки командир батальон, командир бригада, мисол, командири дивизия шавад полковник. Генерал-майор, мисол, генерал полковник, ино хай ки вазифаҳои рутбаи ино бисёртар дар вазорат мешавад, яъне ки вазифаҳои баландтар. Як саволи дига. Ҳами савола, мақсад, подписчикҳо додагӣ нестанд, ман дар худам дар ҳамин саволи интерес нашид. Чӣ хеле ки дар мактаб ё ки дар донишгоҳ, мақсад, ҳамн студент ё ки талабара муаллим, устод вазифааш метиҳад, вазифаро иҷро намекунад, баҳои диш мемонад, мақсад, баҳои д мемонад, ҳамун барои тайёр набуданаш. Ана дар хизмат ҳамаи оинномаҳоро бояд ҳами солдат аз ёд бидонад, мақсад, дарс меомӯзанд дар уҷа. Мисоли, хеле гап нест, ба фикрам ки рӯзнома табиёр дид бимонам. Ҳами агар аз ёд накунад, ӯ ягон намуд азобу шиканҷа дора ё ки ягон намуд огоҳӣ дора? Чӣ кор мекунад дар ҳолате ки ҳамӯ аз ёд намекунад, худ намекунад оинномаи хизмати ҳарбиро? Мисол, вақте ки оинномаи хизмати ҳарбиро худ намекунад сарбоз, ягон шиканҷа надорад, мисол, бигӯй ки шиканҷа кунанд ё ки ягон азоб диҳанд, не. Вақте оинномаи ҳарбиро надонистӣ, мисол, огоҳӣ метиҳанд, ягон кор қатъи машғул мекунанд ки ё ки, бале, корҳои ислоҳӣ метиҳанд, ки, мақсад, худта ислоҳ кунӣ. Ягон шиканҷа надорад. Боз як саволи дига: дар кадом ҳолат сарбоза ба гавбахт мебаранд ва гавбахт ай чанд рӯз то чанд рӯза мешавад? Дар бораи ҳамин маълумот. Вобаста аз сарбозоне ки, мисол, оинномаҳои хизмати ҳарбиро, оинномаҳои, яъне ки кодекси ҷиноятӣ, мисол, поймол мекунанд, яъне ки сарбозоне ки тобеи худ ҳастанд, мисол, ҳамонҳоро зери шиканҷа мекунанд ё ки оинномаҳоро аз худ намекунанд, ҳамин сарбозон ё ки сержантҳоро метавонанд ки, мисол, ба гавбахт, яъне гавбахта зананд. Ин то муҳлати, яъне аз 3 рӯз, 5 рӯз то 10 рӯза, мисол, мешавад. Сарбозон ё ки сержантҳое ки, мисол, ба ҳамин корҳо даст мезананд, мисол, ба гавбахта мекунанд. Баъд як саволи дигар, мақсад. Мо як бор худмон ҳам рафта будем, як часта ҳамсуҳбат шудем ба ду сарбоз. Чӣ хеле ки худат қайд кардӣ, гуфтанд, ки азобу шиканҷа нест. Ҳози мақсад, дар ҳар як ҷо камера задагиянд ва боз дар ҳами паси дарои командиро ҳастай номерои военный прокуратура. Оё ҳамин дар ҳама частҳо ҳастай, ки мисол номерои ҳами военный прокуратура задагӣ бошаву ягон арз дод чона солдатҳо метавонанд, ки озод занг бизананд, арз дод кунанд ба онҷо, ё ки намемонандшон? Албатта, хайр, мисол, шароитҳое ки дар хизмати ҳарбӣ телефони мобилӣ мумкин нест, лекин ҳар рӯза, мисол, ҳар ҳафта ё ки ҳар моҳ мешавад, ки мисол, аз тарафи прокуратураи военный, яъне ки прокуратураи ҳарбӣ ё суди ҳарбӣ, бале, албатта, меоянд, суҳбат мегузаронанд. Мисол, сарбозоне ки сержантое, ки ягон пешниҳод дошта бошанд ё ки аз хизмати ҳарбӣ норизо бошанд ё аз командиро норизо бошанд, пешниҳод мекунанд, мисол, чоро мебинанд. Инак, бародар, як саволи дига: ҳами замполит чӣ вазифаро иҷро мекунад? Замполит, яъне муовини командир мешавад, оид ба корҳои сиёсӣ, тарбиявӣ. Сиёсиву тарбиявӣ гуфта, дар часть чира дар назар дорад? Мисол, корҳои тарбиявӣ, яъне ки сарбозоне, ки аз тарбияи хуб надоранд, онҳоро, мисол, метавонад, ки душвортарбияро метавонад, ки мисол, ҳам дар тобеи ҳамун замполит монанд. Ва ё ки сиёсии тарбия, яъне ки дар сиёсӣ, мисол, тамоми кодекси ҷиноятиро, мисол, ҳамун рӯзое ки дарси ҷамъиятӣ мешавад, ҳамун тайёрии ҷамъиятӣ дар замполит, яъне муовини командир, оид ба корҳои сиёсии тарбиявӣ дарс мегузарад. Тамоми, мисол, оиди кодекси ҷиноятӣ, оиди тамоми ҳамин чизҳои ҷамъиятӣ дарс мегузарад, мисол, оиди ҷамъият мефаҳмонад. Ҳазор раҳмати калон, бародар, ки меҳмонии моро рад накардем, қабул кардем. Дар охири барнома ба ҳамин ҳамаи ҷавоно оиди хизмат чӣ гуфтанед? Инак, пеши ҳамин саволро ҷавоб додан, ман як сухани дига гуфтаниям. Бисёри ҳамин тамошобино мара хидмат савол метавонанд, ки мақсад, вақте ман дар бораи хизмат гап мезанам, мегӯянд: «Ту хизмат кардагии худат ё ки не?» Ба ҳамин хотир аввалан ҳамин саволро ман ҷавоб битам, ки бародарои азиз, чӣ хеле ки қайд кардам ин бародар дар аввали барнома, ки шахсое ки маълумоти олӣ дорану барои военный билет агар хизмат кардан хоҳанд, ва ё як сол хизмат мекунанд. Шахсое ки маълумоти олии пурра доранд, мақсад, ва ё военный кафедра мехонанд. Аз ҷумла ман худам ҳам хеле донишгоҳа таҳсил кардам, юрист общий, яъне ки ҳуқуқшиноси умумӣ хондагиам, ва ин факултете ки ман хонда буд кардам, военный кафедра дошта. Ба ҳамин хотир аллакай мо военный билет дорем. Инак, ба ҷавонҳо чӣ тавсия медиҳед, чӣ сухан гуфтани оиди хизмати ҳарбӣ? Яъне сухани мо ҳамия, ки мисол, марам ба ихтиёри худ рафтагӣ нестам, марам облава карда, лекин ҳамин облава, мисол, ҳозир местам, фикр мекунам, мехостам, ки пештар меқабидан, ки 2 сол пешакӣ меқабиданам, ки мисол, пештар тамом мекардам. Ҳастае, мисол, таваллудое, ки аз мо калон, 5-6 сол калон ҳастанд. Нав хизмат кардастанд. Нав хизмат кардастанд. Вале хубтар мешид, ки мисол, пешаи пеша ба ихтиёри худат мерафтӣ, мисол, хубтар мешид. Бале, албатта, албатта, розием, ки мисол, дига тамом мекунем, ягон бе проблема гаштан мегирем, мисол, бе облава. Беҳтарин ҷавобо, ҳазор раҳмати калон як бори дигар. Инак, бародаро, видеоро ҷамъбаст мекунем. Дар канали мо Юристиҷаи подписаться кунед. Боз агар ягон саволҳои дигар боша, дар поёни ҳами видео саволотонро пешкаш бикунед. Барномаи дига хеле ман шахсан ба саволотон ҷавоб метавонам. Дар паноҳи Худо бошед.